салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. соле ки гузашт соли 2020 дар радифи авҷи коронавирус боз як қатор рӯйдоди хушу нохуши дигар ба вуқӯъ пайваст ки олами футбол низ истисно набуд. требли Бавария, чемпиони деринтизори Ливерпул ва номақбулиёи зубаро метавон дар ин радиф гузошт, аммо барои ман мухлиси Барселона пеш аз ҳама ду чизи охир чандон муҳим нест. барои ман муҳим он аст ки дар ин гирӯдоре ки сари Барселона омадааст Месси овозадор меравад ё ин ки мемонад. биёед рафтану нарафтани ӯро инҷо ба риштаи таҳлил бикашем, зеро вақтҳои охир рафтани ӯ аз клуби каталонӣ қариб ба ҳақиқати воқеӣ табдил ёфтааст. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки рӯзи 24 январ Барселона дар меҳмонӣ бо Элче бозӣ хоҳад кард ва дӯстони мо аз задани Xbet барои ҳар як иштирокчиёни нав то $800 бонус тайёр карданд. ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди Барса дар аввалин ставка кардагиатон соҳиби $100 шавед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. хуб, аз куҷо ин ҳама сар шуд? аз он ки Барселона аз Бавария бо ҳисоби 8-2 шикаст хӯрд? фикр намекунам ки ҳамаи чиз аз ин оғоз ёфта бошад, зеро то ин ҳам табби бозингари Месси чандон хуш набуд. аммо баъди ин бохти шармовар Месси аз банди шартномаи худ ки дар он гуфта шудааст ки баъди охири ҳар мавсим Месси метавонад ҳамчун агенти озод дастаро тарк кунад истифода бурд. дар ин айём ӯро ба қавле ба куҷоҳое набурданд. Интер, ПСЖ, Манчестер Юнайтед, Ювентус ва дастае буданд ки ба тибқи овозҳо Месси мебоист гузариш кунад. аммо чӣ гунае ки мебинем Месси дар Барселона бозӣ дорад. гап сари ин ки президенти клуби Барселона Бартомеу дархости Мессиро оид ба қатъ кардани ҳамкорӣ рад кард. ба гуфти ӯ Лео ин корро мебоист барвақттар мекард, аммо бозингари аргентинӣ нахост бо Бартомеу ҷанҷол кунад ва мисли як бачаи гапдаро сари хам бозиро дар Барса идома дод. баъди ин ҳама дар ҳаму барҳами як олам интиқод сари Месси аз ҷониби воситаҳои ахбори омма рехт ва фикр намекунам ки ин ҳам ба ҷо буданд, чунки мо сабаби аслии хоҳиши Мессиро дар бораи рафтан аз Барселона то ҳанӯз намедонем. бисёре ӯро баъди бох аз Бавария дар бозии Лигаи Чемпионҳо гунаҳгор карданд ки гӯё ӯ аз киштии ғарқ шуда мегурезад. аммо Месси ҳанӯз тобистони ҳамон сол гуфта буд ки бо эҳтимол аз Барселона меравад. фақат инҷо Бартомеу ду по дар як мӯза ӯро ҷавоб надод. албатта Бартомеу барои артиши бузурги мухлисони Барса кори бузурге кард ки Мессиро дар даста монд, аммо ин якравиҳои ӯ ахиран обрӯи ӯро хело коста карданд. ба андешаи бисёре аз коршиносон Месси ҳаққи қабули қарорро дар бораи рафтану мондани худ дорад, зеро ӯ барои Барселона кореро кардааст ки то ҳанӯз касе накардааст ва дар гумон аст ки касе карда тавонад. оё Месси барои Барселона дарди сар аст? баъзеҳо ба он назаранд ки рафтани Месси ки яке аз гирандагони маоши бузург аст, буҷаи дастаро аз сарбории калон халос мекунад. бале, Месси хеле маоши калон мегирад, аммо як маротиба андеша кунед ки ӯ ҳамзамон чӣ қадар фоида ба даста меорад. алабо дар Ла Лига, Лигаи Чемпионҳо хеле маблағҳои ҳангуфтанд ки дар овардани онҳо Месси хеле саҳми калон дорад. аз сӯи дигар фоида аз бренд ва фурӯши пироҳани Месси солона ба буҷаи клуб миллионҳо доллар фоида меорад. ба замин будани Месси имиҷи дастаро то ҳадде бардошта ки даҳо ҳазор нафар дар олам ба Барселона мухлисӣ мекунанд ва ҷои пӯшидае нест ки бисёриҳо маҳз ба бозии Месси ошиқанду Барсаро ба хотири Месси мухлисӣ мекунанд. мисоли оддӣ рафтани Роналдо аз Реал. ин рафтан ҳазорон нафарро ба дунболи Роналдо ба Ювентус бурда саҳифаҳои иҷтимоии дастаи Реалро холӣ кард. замоне ки зарурати кам кардани маош дар даврони пандемия пеш омад, Месси аз аввалинҳо шуда ба кам кардани ҳаққу захмати худ розӣ шуд. яъне инҷо дар бораи маоши калон ва нафси баланд бояд хомӯш монд, зеро Месси дар ин ҳангом хело кори оқилона карда дастаро аз ҳисоби молӣ кӯмак намуд. оё замони тарк кардани Барселона фаро расид? Месси сар як суҳбат гуфта буд ки замоне расида ки ман даъвати дигарро қабул кунам. барои Барселона низ чизи нав лозим аст, аммо оё мумкин аст Мессиро дар пироҳани дастаи дигар дид? росте ҳеҷ боварам намеояд ки Месси дар Барселона бозӣ накунад ва агар имрӯз Лео дар Барса мондааст, албатта хизматҳои Бартомеу мебошад. ҳарчанд чӣ гунае гуфтем, барои рад кардани хоҳиши Месси Бартомеу болои миз обрӯи худро гузошт. имсол Месси ба синни 33 қадам гузошт ва аслан дар ин синну сол бештаре аз бозингарон ба қавле ба хотири пул коркунӣ роҳ ҷониби Чин, Ҷопон ё Арабистони Саудӣ мегиранд. аммо ҳанӯз Месси дар Барселона мондааст ва агар равад ҳам ҳоло нияти Чину Ҷопон надорад, балки дар Аврупо хоҳад монд. аммо гумон надорам ки шахсияти футболие чун Месси ин корро кунад. якум ин ки Месси дар Барселона маоши хуб мегирад, дигар ин ки дар дил худаста ӯро бо ҳамин маош таъмин мекунанд. ба гунаи мисол Шайх Мансур дар Манчестер Сити ва Алхилайфи дар ПСЖ Мессиро ду баробар ҳақ доданиянд. аммо суоли матрах ин аст ки Месси аз Барселона меравад ё ин ки мемонад?
ки президент мешавад. моҳи марти имсол интихоботи президенти клуби Барселона баргузор мешавад ва гумони ғолиб ин аст ки ҳар касе президент нашавад аз ин баъд нахоҳад шуд. чанд нафар довталабони ин мансаб ҳама тарафдори онанд ки лео дар барса бимонад. аммо мондани ӯ албатта аз нақшаҳои президенти нав ва дурнамоии рушди даста дар ояндаи наздик хеле вобастагии калон дорад. агар лапорт дар ин интихобот ғалаба кунад бо эҳтимоли зиёд Месси майли дар даста монданро пайдо мекунад, зеро Месси ва лапорт солҳои қаблӣ Барселонаро ба қуллаҳои бузурги муваффақият расонида буданд ва ба қавли онҳо зуд забон меёбанд. дар дастаи Фонте бошад хави собиқ ҳамдастаи Месси фаъолият мекунад ки 100% Месси бо ӯ иштиёқи кор карданро дорад. афсона поён наёфтааст, аммо дар пасманзари ин ҳама гуфтугӯ рафтану монданҳо чизи дигаре пинҳон аст ки ба он бовар накардан гуноҳ аст. муҳаббати Месси ба Барселона, муҳаббате ки ӯро ба пояҳои бузурги муваффақият овард, муҳаббате ки ӯро шухраи офоқ кардаву Барселонаро аз бузургтарин дастаҳои олам гардонид, муҳаббате ки миллионҳо нафарро дӯстдори Мессиу Барселона кард. ва ман ҳеҷ бовар надорам ки як бачаки аргентине ки як замон аз дарди ҷонкӯҳ ранг мекашиду маҳз бо кӯмаки Барселона на ин ки ба по хест, балки як оламро бо хунари нотакрори худ ба по хезонид, ҳамто саҳлу сода ин даргоҳи барои худ муқаддасро тарк кунад. боварӣ дорам ки Месси ҳанӯз дар Барселона сухани охирини худро нагуфтааст ва мо шумору ғалабаҳои бузурги Барселона бо Месси дар пеш аст ва ин афсонаи ширин бо номи Месси ва Барселона ҳанӯз идома хоҳад кард. ба ҳамин тамом дӯстон, мо барои ин текст хело меҳнат кардем. миннатдор мешудем агар шумо меҳнатҳои моро бо лайки худ қадрдонӣ мекардед. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.